давоми 25 соли соҳибистиқлолии мамлакат дар қатори дастовардҳои бузурги иқтисодиву иҷтимоӣ ва коммуникатсионӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия зиёда аз 200 созишномаи байнидавлативу байниҳукуматӣ ба имзо расиданд, ки дар риштаи ҳамкориҳои судманди ду кишвари ба ҳамдӯст имрӯз имкониятҳои арзандаро фароҳам овард. дар ин муддат дар натиҷаи ислоҳоти амиқи иқтисодиву иҷтимоӣ ҳукумати Тоҷикистон дар татбиқи ҳадафҳои стратегии сиёсати давлатӣ низ муваффақ гардид. чорабинии сиёсӣ ва фарҳангӣ ки аз ҷониби сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ташкил карда шуд, дар шаҳри Москва баргузор гардида, ба хотири натиҷагирӣ аз даврони соҳибистиқлолии мамлакат дар ин ҳамоиш намояндагони расмии беш аз 100 кишвари дунё дар Федератсияи Россия иштирок намуданд. تاجیکستان جوان هست. در ظرف 25 سال خیلی کارهای مثبت انجام دادن و واقعا غیر قابل تصوره که اینقدر موفقیت در ظرف این زمان کوتاه. ما کشورهای دیگر رو مقایسه بکنیم با این کشور تاجیکستان می‌بینیم، متوجه میشیم که چقدر موفقیت‌های بزرگ در ظرف این 25 سال به دست آوردن. меҳмонон пас аз тамошои дастовардҳои 25 соли соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ки самараи он тавассути аксҳо ва мониторҳои инъикоскунанда ба намоиш гузошта шуда буд, ба толори асосии чорабинӣ ворид шуданд. ҳамоиши тантанавӣ бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз ёфт. зимни суханронии сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия Эмомиддин Сатторов аз ҷумла таъкид шуд, ки бо кӯшишу талошҳои бевоситаи роҳбарияти олии сиёсии кишвар ва дастгирии мардуми шарафманди Тоҷикистон, ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз соли 1997 то ба имрӯз беш аз 60 баробар афзоиш ёфта, дар соли 2016 он ба 46 миллиард сомонӣ баробар мегардад. афзоиши миёнаи солонаи он беш аз 7% ташкил медиҳад. дар муқоиса ба соли 1997 маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳар сари аҳолӣ қариб 50 баробар зиёд мебошад. баҳри таъмини амнияти энергетикии кишвар дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба истифода супордани иқтидорҳои нави истеҳсоли қувваи барқ ба монанди нерӯгоҳи барқии обии Россия Сангтуда 1, Сангтуда 2 ва зиёда аз 310 нерӯгоҳои барқии обии хурд ҳамчун дастоварди муҳимтарини саноатии ин давра арзёбӣ мешавад. В эти осенние дни братский Таджикистан, как и другие страны Содружества, отмечает 25 лет своей независимости. Мне, как председателю исполкома СНГ, приятно, что Таджикистан, став суверенным независимым государством, остается в этой тесной семье стран СНГ и является активным участником нашего интеграционного взаимодействия. Что бы еще хотел сказать, что Таджикистан добился хороших успехов в своем развитии. Во-первых, мы очень рады тому, что в СНГ Таджикистан пользуется авторитетом и уважением. Талантливый, трудолюбивый народ Таджикистана добился за эти годы успехов и в культуре, и в экономике. И самое главное, мы все рады тому, что на земле Таджикистана уже в течение многих лет царит мир, спокойствие, и это позволяет уверенно двигаться вперед. Поэтому я хотел бы поздравить народ Таджикистана, руководство Таджикистана с этим знаменательным событием и выразить искреннюю уверенность, что Таджикистан и дальше будет оставаться активным участником нашего интеграционного взаимодействия. Впереди у нас заседание Совета глав государств, и одним из решений будет решение о том, что Таджикистан в следующем году становится сопредседателем в Содружестве независимых государств, а это значит, что в 2018 году он имеет шанс стать председателем в СНГ. дар солҳои истиқлолия соҳаи илму маориф аз самти афзалияноки сиёсати иҷтимоии давлатӣ боқӣ монд. дар ин давра дар Тоҷикистон садҳо муассисаҳои нави таълимӣ, даҳҳо донишгоҳҳои олӣ мавриди баҳравардорӣ қарор дода шуданд. шумораи донишҷӯён дар кишвар ба беш аз 170 000 нафар баробар шуд. дар давоми ин солҳо ҳамкорӣ байни кишварҳои Тоҷикистону Россия низ дар соҳаи маориф ба маратиб беҳтар гардид. дастовардҳое ки мардуми мо дар 25 соли ахир ба даст овардан назар ҳастанд албатта ва хидмати бевоситаи пешвои миллат асосгори сулҳ ваҳдати миллӣ президенти муҳтарам эмомалӣ раҳмон хеле бузург аст. ман фикр мекунам ки дар
сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Федератсияи Россия ҳамчун як шарики стратегӣ шинохта мешавад. Далели он ки қариб 20,000 ҷавонони тоҷик дар мактабҳои олии Федератсияи Россия таҳсил мекунанд, ин бисёр нишондиҳандаи хуб аст. мо бояд кӯшиш ба харҷ бидиҳем ки дар кадом давлате набошем, дар кадом кунҷу канори дунё набошем, мо ватани худро фаромӯш накунем. 25-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва низ дар воқеъ бо шукӯҳу шомати хоса таҷлил карда шуд. бахши фарҳангӣ ва қисмати фароғатии чорабиниро меҳмонон бо хушӣ пазируфта, аз суруду оҳангҳои дилнишини ҳунарманди маъруфи тоҷик Афзалшоҳи Шодӣ ва фазои идона таассуроти нек бардоштанд. Пользуясь тем, что я здесь, я хочу поздравить весь таджикский народ с 25-летием независимости. Я хочу пожелать вам мира и процветания, потому что у вас для этого есть все. У вас есть замечательный трудолюбивый народ, у вас есть колоссальные ресурсы, у вас есть чистая вода, прекрасный воздух, а главное люди. Я очень люблю теперь бывать в Таджикистане, и в Душанбе, и на Памире. И еще раз мира, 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 счастья и процветания. дар ин рӯз намояндагони тамоми кишварҳои ба мо дӯст ки дар ҷашни 25-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо даъвати сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия ташриф оварда буданд, ба хурсандии мо шарик гаштанд. барои иштирокдорон ҳамоиши идона дар воқеъ ҷолибу хотирмон буд. Абубакр Шарифӣ, Ҳабибуллои Хушвақт, шаҳри Москва, Ҷаҳонамо.